Дуруд бар шумо. Ахбори имрӯз, ҷумъа, 11 ноябрро ман, Тоҳири Сафар, аз студияи Радиои Озодӣ аз Прага тақдим мекунам. Имрӯз дар барнома: Толибон масъулияти бомбгузории маргталабона дар Мазори Шарифро бар дӯш гирифтанд. Дар ин ҳамла шаш нафар кушта шуд. شخص انتحار کننده یک اراده واسطه باربری مملو از مواد انفجاری خود این در این ساحه که نزدیکی کنسولگری کشور دوست آلمان در مزار شریف است میرسانه و انفجار میکنه. Ҳамсари чӯпони беному нишоншуда дар Ҳисор баъди гузориши Радиои Озодӣ сарпаноҳӣ беҳтар ёфт. Мардаки зандор меояд. Овозхони ҷавони тоҷик Зулайхо Маҳамадшоева дар бораи ҳамкориҳояш бо овозхонҳои дигар ва мушкилиҳои пешаи овозхонӣ суҳбат кард. Агар ки сидқан дӯст дорӣ ҳамин роҳро, бояд ки камакак рол бибозӣ. Тафсили хабарҳо. Раиси шаҳри Душанбе Муҳаммадсаид Убайдуллоев амр додааст, барои таҷлили Рӯзи Президент дар пойтахт аксҳои бузурги Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистонро дар гӯшаҳои гуногуни шаҳр насб кунанд. Дар қарори раиси шаҳр аз рӯзи 8 ноябр омадааст, дар баробари дигар чорабиниву маросимҳо бояд расми раиси ҷумҳур бо андозаҳои бузург зери унвони «Президенти мо, пешвои мо» дар Душанбе насб шавад. Айни замон аксҳои раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмонро дар Душанбе дар бисёр ҷо дидан мумкин аст. Мунтақидон мегӯянд, ин кори мақомот ташвиқи шахсиятпарастӣ дар Тоҷикистон ва мухолифи арзишҳои демократист. Дар Тоҷикистон рӯзи 16 ноябр ба унвони Рӯзи Президент таҷлил мешавад. Дар шаҳри Мазори Шариф дар Афғонистон поккории маҳалли бомбгузории маргталабона идома дорад, ки он ҷо шаш нафар кушта шуданд ва 100 тани дигар захм бардоштанд. Ҳамла дар назди консулгарии Олмон дар Мазори Шариф рӯзи 10 ноябр ба вуқӯъ пайваст ва гурӯҳи Толибон масъулияти онро бар дӯш гирифтанд. Мақомоти Афғонистон мегӯянд, бар асари ҳамла биноҳои консулгарӣ зиён дид, вале тамоми дипломатҳо сиҳату саломат ба ҷои амн интиқол дода шуданд. شخص انتحار کننده یک اراده واسطه باربری مملو از مواد انفجاری خود این در این ساحه که نزدیکی کنسولگری کشور دوست آلمان در مزار شریف است میرسانه و انفجار میده. Хонаҳо ва мағозаҳои зиёд дар наздикии консулгарӣ дар натиҷаи таркиши қавӣ осеб диданд. Толибон гуфтанд, бомбгузорӣ посухе ба ҳамлаи ҳавоии нерӯҳои амрикоӣ ба наздикии шаҳри Кундуз аст, ки ҳафтаи пеш сурат гирифт ва дар натиҷаи он 32 нафар кушта шуданд. Олмон дар Афғонистон тақрибан 1000 сарбоз ва як намояндагии бузурги дипломатӣ дорад. Ин нерӯҳо дар таъмини амният ба сарбозони афғон кӯмак мекунанд. Як мақоми расмии Вазорати умури хориҷии Олмон гуфт, ки кормандони консулгарӣ ҳамроҳ бо нерӯҳои афғон ва НАТО дар баргардонидани ҳамлаҳои тундравон ширкат карданд. Дар шаҳри Портланд, вилояти Орегон дар Амрико, дуввум шаб аст, ки тазоҳурот ба зидди Доналд Трамп, раиси ҷумҳури тозаинтихоби Иёлоти Муттаҳида, идома дорад. Баъзе аз тазоҳургарон оинаҳои мағозаву истгоҳҳоро шикастанд ва оташ афрӯхтанд. Маъмурони полис маҷбур шуданд барои пароканда кардани тазоҳургарон аз гази ашковар истифода баранд. Доналд Трамп дар вокуниш эътирозҳоро бисёр ноодилона хондааст. Аз ин пештар, дар рӯзи 10 ноябр, Доналд Трамп бо Барак Обама, раиси ҷумҳури Амрико, бори аввал дар Кохи Сафед мулоқот кард. Ӯ ба хабарнигорон гуфт, ки мушкилоти зиёдеро бо Барак Обама баррасӣ кардааст ва мулоқот бо раиси ҷумҳурро барояш ифтихори бузург хонд. Раиси ҷумҳури Амрико гуфт, ки ҳама корро мекунад, то қудрат ба хубӣ ба дасти Доналд Трамп гузарад. Рӯзномаи Нью Йорк Таймс дар як гузорише дар бораи Гулмурод Ҳалимов, фармондаи собиқи тоҷик, ки ба сафи гурӯҳи Давлати Исломӣ пайваст, ҳукумати Амрикоро ба нодида гирифтани масоили ҳуқуқи башар муттаҳам кардааст. Дар мақолае, ки рӯзи 10 ноябр нашр шуд, муаллифи мақола мегӯяд, ҳукумати Амрико зимни ҳамкориҳои низомӣ бо кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, ба масоили ҳуқуқи башар аҳамият намедиҳад. Ба навиштаи рӯзнома, кӯмакҳои низомии Амрико ба Тоҷикистон, аз ҷумла тамрини афсарон ба мисли Гулмурод Ҳалимов дар Иёлоти Муттаҳида, бо ҳадафи мубориза бо терроризм равона шудааст, вале ҳамин афсарон дар помол кардани ҳуқуқи инсон нақш доранд. Гулмурод Ҳалимов соли 2015 ба сафи гурӯҳи Давлати Исломӣ пайваст. Зиндагии як зани фақири тоҷик, ки дар як дашти васеъ бо панҷ фарзандаш танҳо ва дар шароити риқатоваре зиндагӣ мекард, баъд аз гузориши Радиои Озодӣ дар бораи ӯ беҳтар шуд. Зуҳро Файзуллоева, ки дар ноҳияи Ҳисор буд, ҳоло дар Бохтар зиндагӣ мекунад. Ҳамроҳ зиндагии дирӯз ва имрӯзи Зуҳроро мебинем. Сабрина дар муқоиса аз як ҳафта пеш зиндагӣ бо тартиб ва бо низом дорад. Сабрина фарзанди ҳамон чӯпонест, ки бо 80 сар моли мардум нопадид шуд ва хонаводаи худро дар ин макони бекас танҳо гузошт. Радиои Озодӣ аз ҳаёти пурмашаққати ӯ ва 5 хоҳару модараш дар теппаҳои Ҳисор гузориш пахш кард. Баъди дидани гузориши Озодӣ, Тоҳир, амаки Зуҳро, аз Москав баргашт, онҳоро ба хонааш ба ноҳияи Бохтар овард. Мо ташаккури калон мегирем, ки ҳамин сол хоҳари моро чӣ кардан ёфтем, овардем. Худоро шукр, ина хонада гулакҳо шикамош серанд, ҷои гарм дар. Зуҳро ба вазъи кунунияш одат накарда ҳаяҷонзада аст. Ба тез тағйир ёфтани вазъаш низ чун ба як мӯъҷиза менигарад. Ӯ як ҳафта пеш дар партовҳои атрофи Ҳисор зарфҳои пластикӣ ҷамъ мекард, то кӯдаконашро таъмин кунад. Аз ҷои умеди кӯмак надошт. Я занакам ҷай мехара, ба мо пул мекунем, ягон чӣ мехарем. Мусирка мерем, мусирка мечинем, салафан мефурӯшем. Илҳом Файзуллоев, шавҳари Зуҳро, ба хотири зиндагии беҳтар оилаашро ба Душанбе ва баъдан ба Ҳисор овард. Ҷустуҷӯи мақомот ҳанӯз натиҷа надодааст ва касе намедонад, бо ӯ чӣ шудааст. Тоҳир Зикриёев, амаки Зуҳро, акнун баъди онҳоро ба хона овардан ният дорад 4 фарзандашро ҳам ба мактаб бидиҳад. Масалан, бовар доред, ки шавҳараш меояд? Агар дар сурате ки наомадани шавҳараш, дигар ин духтарак бармегардад ба ҳамон хонаи пешинаш? Не, намегардад, ҳаминҷа места. То вақте ман ҳами ҳаётум зиндаям, инҷа места. Ҳоло Зуҳро бо фарзандонаш дар шароити беҳтар зиндагӣ мекунад, аммо ҳанӯз чашм ба роҳ аст. Умед дорад, рӯзе падари фарзандонаш пайдо мешавад, дар тарбияи онҳо ширкат мекунад. Шавҳараш пайдо шуд, бо ягон фикр мекунем. Ҳоли олияро ҳамиҷада ҳоли места. Замоне ки калонсолон дар бораи зиндагии баъдӣ меандешанд, кӯдакон ба муҳити нав оҳиста оҳиста одат мекунанд. Ба назар мерасад, фазои манзили навашон барои онҳо хушоянд аст. Ва пеш аз он ки ба Тоҷикистон баргардем, меравем ба Ҳинд, ки навбат дар назди банкоматҳо рӯзи 11 ноябр дар ин ҷо дарозтар шуд, зеро мардум аз тарси он ки пулашонро намегиранд, ба таҳлука афтоданд ва мехоҳанд пулашонро ҳарчи зудтар аз бонкҳо бигиранд. Пештар аз ин Нарендра Моди, нахуствазири Ҳинд, гуфт, ки барои мубориза бо фасодкорӣ пулҳои коғазии 500 то 1000 рупиягиро аз муомилот мегирад. Шаълои Гулхоҷа гузориш медиҳад. Дар назди шӯъбаҳои бонкӣ дар саросари Ҳиндустон навбатҳои тӯлонӣ пайдо шудааст. Сокинон талош доранд ҳарчи тезтар пулҳои кӯҳнаи аз истифода баромадаро бо нав иваз кунанд. Рӯзи панҷшанбе аз субҳи барвақт ҳиндуҳо тӯда тӯда ба сӯи бонк меомаданд. Дар навбатбудаҳо кӯшиш мекарданд ҳарчи зудтар аз пулҳои кӯҳнаи 500 ва 1000 рупияшон халос шаванд, то ба ҷои онҳо пулҳои нави арзишаш 2000 рупияро бигиранд. Бештари шаҳрвандон барои хароҷоти рӯзмарраашон ба пул ниёз доранд. Вазорати молия мегӯяд, барои қабули мизоҷони барзиёд ва бесобиқа омода аст. Мо 25 нуқтаи ивази маблағҳои кӯҳна ба навро боз кардаем. Ба мардум гуфтанӣ ҳастем, ки ба эҳсосот дода нашаванд ва бетартибӣ накунанд. То 30 декабр имкон доранд, ки ҳаррӯза пулҳояшонро иваз кунанд ва бонкҳо низ то дергоҳ кор мекунанд. Таҳлукаи мардум баъди он сар зад, ки сарвазир Нарендра Модӣ эълон дошт, ки пулҳои 500 ва 1000 рупиягиро аз гардиш боз медоранд. Гумон меравад, ки ин қарор барои ошкор кардани пулҳое, ки аз нозирони андоз пинҳон доштаанд, қабул шудааст. Маноҷ Катария аз Деҳлӣ ин сиёсати ҳукуматро дастгирӣ мекунад. Албатта, ивази маблағ барои мардум бисёр ташвишовар аст, вале агар ин барои кишвар манфиат орад, ин ислоҳотро гузаронидан зарур аст. Барои риояи тартибот нерӯҳои пулис ҷалб гардиданд ва дар бархе ҷойҳо бетартибиҳо низ ҷой доштанд. Рампал Сингха аз шаҳри Патна дар шарқи Ҳиндустон маҷбур шуд, ки дергоҳ дар назди дари пӯшидаи бонк интизор нишинад. Соат 10 субҳ аст, вале чаро ҳанӯз дари бонк кушода нест? Барои чӣ ҳукумат чунин эълонҳо мекунад? Ин барои одамони оддӣ мушкилиҳои зиёдро пеш меорад. Моди қарори дурустро қабул кард, вале чаро бонкҳо супоришро иҷро намекунанд? Кишори Лал аз шаҳри Нагпур аз аввалинҳое буд, ки пули навро ба дасташ гирифт. Ин коғазҳо бисёр зебоянд. Одамон набояд онро ифлос кунанд ва ё ба болояш хат кашанд. Ҳукумати Модӣ 2 соли пеш бо омадани сари қудрат ваъда дода буд, ки миллиардҳо маблағро аз иқтисоди дар соя монда берун мекашад. Ба ҳисоби таҳлилгарони иқтисодӣ 20% маҷмӯи маҳсулоти дохилаи Ҳиндустон ба иқтисоди сиёҳ меравад. Мақомот мегӯянд, ки бештари ришваситониҳо тариқи пулҳои 500 ва 1000 рупиягӣ сурат мегиранд, вале чаро дар ин кор пулҳои 2000 рупиягиро истифода намекунанд, мақомот муайян накардааст. Бармегардем ба Тоҷикистон, ба Душанбе. Зулайхо, овозхони ҷавони тоҷик, мегӯяд, ба зудӣ як таронаи навро вориди бозор мекунад ва умедвор аст ва мухлисонаш хуш меояд. Зулайхо дар суҳбат бо Радиои Озодӣ дар бораи ин тарона ва ҳамкориаш бо Манишаи Давлат, овозхоне суҳбат кард, ки солҳост дигар рӯи саҳна намеояд. Муъмин Аҳмадӣ бо Зулайхо суҳбат кард ва аввал дар бораи таронаи наваш пурсид. Мо рости сурудро сабт кардем, омода аст, вале номи сурудро аниқтараш намедонам, бо номи бай бай бошад ё ки бо номи кучулу. Боварӣ дорам, ки касоне ки ошиқанд ва ин суруди маро дарк мекунанд, шояд писандашон гардад. Чӣ аст, бо чӣ шурӯъ мешавад? Дар ин суруд ҳамин ягон духтараке ҳаст, ки эркагӣ мекунад бо як нафаре, ки дӯсташ медорад ва боварӣ дорад, ки эркагиашро мебардорад. Барои ҳамин дар ин суруд ва ман мегӯям, ки дига ба ман кучулу нагӯ, духтараки хушрӯ нагӯ. Ҳамин гапакҳои ширини бомазза дорада. Яъне як нози духтарона? Бале, як нози духтаронаи кӯдакона. Зулайхо бону, то куҷо кори як зан дар саҳнаи ҳунар дар Тоҷикистон осон аст ва ҳастанд мавридҳое, ки шуморо хеле нороҳат мекунад ва ба эҷоди шумо он таъсир мерасонад? Аслан ҳунарманд будан бисёр душвор аст, қиин аст ва мо зан ҳастем. Дар баробаре ки зан худаш нозук аст, дар баробари ин боз ҳунарманд ҳастем. Ҳунармандам як бисёр нозук нозукиё дорад. Масалан, ягон тӯи маърака ҳастем, ки ягон нафаре меояд, ки ягон як сухане мегӯяд, ки дили ман меранҷад. Агар ман қошу қавақ кунам дар он ҷо, дили садҳоро ман метавонам ки зиқ кунам. Барои ҳамин ҳунарманди асил, агар ки сидқан дӯст дорӣ ҳамин роҳро, бояд ки камакак рол бибозӣ. Суҳбати муфассал бо Зулайхоро дар вебсайти озодӣ.орг бубинед. Занҳои мотамзада, рӯи ҷасадҳо марди боздоштшуда бо дасту чашмони баста ва пои хуншор, пирамарди овора бо хонавода чанде аз наққошиҳое ҳастанд, ки ба нахустин намоиши байналмилалии рассомон барои сулҳ ба Душанбе оварданд. Ба намоишгоҳи дурдонаҳои роҳи абрешим наққошон аз 30 кишвар омаданд ва наққошиҳояшон дар бораи бадбахтиҳои ҷанг аст ва дар бораи зебоиҳои сулҳ. Ҳадаф аз баргузории намоишро баргузоркунандагонаш арҷгузорӣ ба сулҳу субот дар замони муосир ва пурталотуми ҷаҳон унвон мекунанд. Худи Тоҷикистон ҳам ҷангро пушти сар кардааст ва даҳҳо ҳазор нафар дар ҷараёни он кушта шуданд. Намоишгоҳ рӯзи 11 ноябр дар осорхонаи миллӣ дар пойтахт шурӯъ шуд ва чанд рӯзи дигар идома мекунад. Ва ахбори аз ин ҳам бештар дар вебсайти Озодӣ, дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Твиттер ва Ютуб ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ дар телефонҳои ҳамроҳ.